Ассалому алейкум, бародари азиз, апа ва хоҳаро, бародарои азиз. Ҳамин духтара ман намедонам рақоса боша ё ки ман намедонам ё ки хича блогер мегира ё ки ман намедонам ами модел боша, ами чӣ боша вообще дар ҳаёт, ман амира нафаҳмидам. Барои нигаҳ кунинда бародаро, оли бо баъзе ёфт мешен ки мегӯян ки худаш як рӯсиёҳае, худ ман 1000 рӯсиёҳ бошам. Ман ҳар коре кунам накунам пасаи экран мекунам. Не ки бародарои азиз, биен мардак ворида, биен ами мардак вори. Апа ва хоҳаро, хоҳарои мо аимиё чӣ меомӯзанд? Апаои мо аимиё чӣ меомӯзанд? Фарзандакҳои гулакҳое ки наврасе ки тамошо мекунанд, аз ҳамино чӣ меомӯзанд? Инами тариё, инами хелиё. Ҳамин ман намедонам ягон падар, модар, апа ва хоҳар, намедонам ягон додар, ягон акай ба номус, намедонам ягон бачаи амаки, ягон амакбача ҳамин духтар надорад? И духтаршам не бисёриёҳанд, хеле тариё як бисёр ҳам нестанд, як 7-8 таҳанд. Ҳамино ягон ами хеле соҳибдараки надоранд ки ягон кас сари раҳшона бигира. Ман ба худо қасам ку бародаро, аллоҳ баракат бита анами мақомота бе ягон мисусан инами мақомот ё чашмшон ку камтарак айми мақомот метарса ки агане намиё ку валлоҳи қасам кунлиш дар интернет набромадан ку охир нами чизи мегӯян мара бигӯян бародаро. Инами хел инсоно аллоҳ баракат битан ами мақомотора бо худо дар умру ҷонтон баракат таҳе шермардои ватан. Мо ки дар ми муҳоҷират ҳастем, аллоҳ баракатонта ки ами ватана аввалаш парвардигоро дуюмаш шумо нигаҳу бин мекунен. Барин ами хелиёро як ҷамъ гирд кунен. Аллоҳ шоҳидай и вообще шармандагиай да. Барин амиёро ба худо бо нами барин як 15 сутка акшон битен. Бо нами мо аллоҳ шоҳидай нами мовориё бисёр ҳанам хеле дар ми сари ҷои намоз мешинем, дуо мекунем дар ҳаққи шумо ки аллоҳи меҳрубон файзу бараката дар хонадони шумо бирезона. дуо мекунем ки парвардигор файзу бараката дар хонадони шумо бирезона ки шахсоне ки ҳамиёра сари раҳшона мегира. дуо мекунем ки биқоҳотон гусала куна. иншоалло ба амраи худо и беаҷр нестай. инамира нигаҳ кунинда бовар кунен охир ранги мардакай. аз товба кори товбае бародаро. хоҳар ту бира паса экран чӣ коре мекунӣ бикӯ. ту ҳадди аққал ҳамин чизота дар экран наброр. бира паса экран чӣ коре мекунен бикунен. барои чӣ шумо намихели кунҷунбонӣ қатӣ инам тари пеши барҷунбонӣ қатӣ шумо аудитория ҷамъ мекунен. инсонои хуб, шумо фикр намекунен ки шояд нами имрӯз бимбирӣ, шояд пага бимбирӣ. ман милло нестам. ман худмам як сағираи ҳамин намешиданиям. просто намефурам ки ҳамин суханои бад қатӣ шуморо бигӯм. так ман метавонам ҳамин сухани бад қатӣ бигӯмтон. не ки просто намефурам ки сухани бад қатӣ бигӯмтон. шумо зан ҳастен. шумо зан ҳастен. шумо бояд бидонен ки чӣ кор кунен. ами худат без фикр кун ки ина мошина шиштаеса намедонам мебаранад, ҳар лави дайро мебаранад, ҳар ҷо тамошот мебаранд ку худои накунаву накунанд ами раҳ паҳда бирай бизанӣ бимбирӣ. ами ҷора ту фикр намекунӣ ки ту ҳаром мембирӣ. ман бародаро бисёр гап намезанам, намедонам дигар чӣ бигӯм. хай худтон бинависонем бародаро. худо нигаҳбонтон.